Салом бинандагони меҳрубон, шумо дар пахши мустақим барномаи ахбори озодиро тамошо доред, ки аз хабару гузоришҳои тозаи марбут ба Тоҷикистону ҷаҳон иборат аст. Имрӯз 15 октябр ин мавзӯъҳоро дорем. Полиси Русия барои як кайк пӯстинро ҳам месӯзонад. Дар Красноярск гаппартоӣ ба як духтари ноболиғ бо рейд дар хобгоҳи муҳоҷирон ва тафтиши тамоми бошандагони он анҷом ёфт. Дар Тоҷикистон анъанаи замони шӯравӣ маҷбуран ба пахтачинӣ бурдани хонандагону коргарони давлатӣ аз байн нарафтааст. Синфи манда 24 нафар хонанда таҳсил мегиранд. Ҳар рӯз 15-16 нафар талаба омода истодааст. Ва дар шароити гармшавии иқлим экспедитсияи байналмилалӣ аз қаъри пиряхҳои Помир намуна гирифтааст, то барои наслҳои оянда ҳифз ва омӯхта шавад. Аз 14 000 пиряхи дар соли 2001 ба қайд гирифта шуда, дар соли 2024 беш аз 1300 адади он комилан аз байн рафтанд. Аммо шурӯъ мекунем аз хабари эҳтимоли ирсоли мушакҳои дурпарвози амрикоӣ ба Украина. Пешбинӣ мешавад, ки 17 октябр дар Қасри Сафед аснои музокироти президенти Амрико Доналд Трамп бо раҳбари Украина Володимир Зеленский ин масъала баррасӣ гардад. Ҳафтаи гузашта баъди суҳбати телефонӣ бо Трамп Зеленский изҳори умед кард, ки Вашингтон мушакҳои дурпарвози Томахавкро ба Украина ирсол намуда, Русияро ба қабули оташбасу сулҳ водор мекунад. Ҳамин гуна дирӯз раиси ҷумҳури Амрико ҳам дар мулоқот бо президенти Аргентина изҳори умед кард, ки Русия ба қабули шароити сулҳ дар ҷангаш бо Украина майл нишон хоҳад дод. Мавзӯъро ҳамкорам Хиромон Бақозода идома медиҳад. Дар ҳоле ки президенти Иёлоти Муттаҳида Амрико Доналд Трамп ба мулоқот бо раҳбари Украина Владимир Зеленский омодагӣ мегирад, ӯ мегӯяд, ин навбат ҳам аз раҳбари Русия Владимир Путин дилсард шудааст. Ман бо Владимир Путин равобити хуб доштам, вале ӯ намехоҳад ин ҷангро хотима бахшад. Бо ин ҳол ӯ аз тарафи бад намудор мешавад. Ӯ метавонист ҷангро зуд хотима бахшад. Бояд эътироф кунем, ки кӣ бовар мекард, ки Украина хоҳад тавонист давоми 4 сол бо Русия муқовимат кунад? Пешбинӣ мешавад, ки рӯзи ҷумъа аснои мулоқоти раҳбарони Иёлоти Муттаҳида Амрико ва Украина дар Кохи Сафед Зеленский аз Трамп таҳкими низоми ҳимояи зидди ҳавоӣ ва тақдими мушакҳои дурпарвозро дархост кунад. Президенти Иёлоти Муттаҳида Амрико аз эҳтимол дур намедонад, ки Украинаро бо мушакҳои болдори Томахавк таъмин хоҳад кард. Дарозии парвози Томахавк то 2500 километр буда, он имкон дорад бо кулоҳаки ҳастаӣ мусаллаҳ гардад. Кремл аз таъмини Киев бо мушакҳои Томахавк ҳушдор додааст. Кӯшиши дастдарозӣ ба як духтари ноболиғ дар минтақаи Красноярски Русия боиси баргузории рейди нирӯҳои интизомӣ дар хобгоҳи муҳоҷирон гашта, дар ҷараёни он се нафар боздошт шуданд. Бино ба иттилои пойгоҳҳои хабарии ин минтақа, шоми 4 октябр як муҳоҷири 20-сола дар деҳаи Борск духтари 15-соларо, ки қаблан мешинохтааст, дар кӯча вохӯрда, талош кардааст ба ӯ дастдарозӣ намояд. Духтари ноболиғ дар ин бора ба падару модараш нақл кардааст ва онҳо дар навбати худ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат намуданд. То куҷо ҳақиқат доштани ин иттиҳом маълум нест. Мақомот мегӯянд, ошкор карданд, ки гумонбар дар хобгоҳи кормандони корхонаи мурғпарварӣ зиндагӣ мекунад. Барои боздошти ӯ нирӯҳои интизомӣ тамоми бошандагони ин хобгоҳро тафтиш карданд. Дар аксу наворҳо дида мешавад, ки чӣ гуна маскунони хобгоҳро ба зону ва дастон пушти сар аз утоқҳо берун мебароранд ва дар болои фарш рӯ ба замин мехобонанд. Дар пайи рейд мушаххас карданд, ки муҳоҷири гумонбар ва ҳамчунин ду нафари дигар дар ҳудуди Русия ғайриқонунӣ қарор доштанд. Дар нисбати муҳоҷири муттаҳам ба талоши озори ҷинсии духтари 15-сола парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. Назари ӯ ба ин иттиҳом дастрас нест. Ҳамчунин муроҷиати рӯзноманигорон барои шарҳи ин ҳодиса аз сӯи кумитаи тафтишот то ҳол беҷавоб мондааст. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Падару модар ва пайвандони наврасон дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон бо муроҷиат ба Радиои Озодӣ шикоят доранд, ки фарзандонашонро ғайриқонунӣ ба пахтачинӣ бурда истодаанд. Онҳоро омӯзгорони мактаб ва дигар кормандони мақомоти давлатӣ ҳамроҳӣ мекунанд. Тибқи қонунҳои Тоҷикистон, ҷалби маҷбурии наврасон ба корҳои вазнину душвор манъ мебошад. Вале як намояндаи мақомот дар суҳбат бо хабарнигори мо исрор варзидааст, ки аксари онҳо довталабона ба кӯмаки деҳқонон рафта истодаанд. Фарзон Муҳаммадӣ аз вазъи пахтачинии чандин шаҳру навоҳии вилояти Суғд барои мову шумо гузориш медиҳад. Имсол тақрибан дар аксари заминҳои пахтазори вилояти Суғд наврасону толибилмони мактабро дидан мумкин аст. Мисли ин ҷо, деҳаи Сафедтепаи ҷамоати Истиқлоли ноҳияи Спитамен. Рӯзи 14 октябр ҳудуди 50 мактабхонро ҳамроҳи омӯзгоронашон мушоҳида кардем, ки ба пахтачинӣ машғул буданд. Ин омӯзгори яке аз мактабҳои ноҳияи Спитамен мегӯяд, ки ҳар рӯз шогирдонаш то 300 килограмм пахта мечинанд ва дар ивази корашон маблағ мегиранд. Худи толибилмони пахтачин омода нашуданд дар назди дурбин суҳбат кунанд, вале устодаш мегӯяд, на ҳама маҷбуранд ба пахтачинӣ оянд. Синфи манда 24 нафар хонанда таҳсил мегиранд. Ҳар рӯз 15-16 нафар талаба омода истодааст. Акнун як рӯз, ду рӯз якхелоша корҳои зарурӣ мешавад, агар бо сабаби беморӣ онҳо ба ҷавоб дода мешавад, дигар ҳамаш омода истодааст ҳар рӯз. Мана имрӯз ҳам 19 нафар ҳозир омодагӣ дар ҳамин ҷо мана дар баробари ман пахта чида истодааст. Ин вазъ дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ якранг аст. Барои мисол, ин ҷо наврасони шаҳри Конибодом ба пахтачинӣ машғуланд. Ҳатто ҳукумати ноҳияи Мастчоҳ низ чанд аксеро дар саҳифаи расмиаш нашр кардааст, ки дар он зоҳиран наврасони мактабхон дар саҳро пайи кор ҳастанд. Агар дар бархе минтақа берун аз дарс толибилмон ба ин кор ҷалб карданд, вале чандин хонандагони мактабҳои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мегӯянд, ки ба ҷои дарс ба пахтачинӣ омадаанд. 10 рӯз нест мо пахтачинӣ мебием, 10 кило, 12 кило чинда мебием. То обеда, баъд за обед. Имрӯз мана мои ҷавоб дод мактаб, ки аз саҳар пахтачинитон рафта. Мо омдем. Дар баробари муҳассилини мактабҳо ҳамчунин омӯзгорону дигар кормандони давлатӣ низ дар заминҳои кишоварзӣ ба назар мерасанд, ки пахтачинӣ мекунанд. Рӯз ба 15 кило, 18 кило, 30 кило мечинад. Хеле кой май ударнико. Ман худам 20 кило ба зӯр мечинам. Росташ ки мена. Килош чанд пул? Килош 1,20. Ози дуюм чин 1,9 шудагӣ. Тамом ҳаминда. Инҷа ҳамроҳиш киҳо шумо чин дост? Инҷа киҳо? Иҳо муаллимаҳо ҳаянд, талабаҳо ҳаянд, лаборантҳо, духтурхона. Ҳамин ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки? Инҷа ҳама мо ҳаминҷа коргар, ҳамин ба. Деҳқонон ҳам мегӯянд, ки бо вуҷуди паст будани нархи имсолаи пахта ҳосил хуб аст ва ба чинакшиёни фаъол имтиёзҳо додаанд. Ким 80 кило мӯл чинад, 2 кило гурунҷа падарка мекунем. То 20-25 кило падарка гиф ва якум чиниш ба. Вале чандин кормандони давлатӣ дар суҳбатҳои бидуни сабт изҳор медоранд, ки ба пахтачинӣ овардани онҳо иҷборӣ аст. Бархе падару модарон низ дар муроҷиат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки фарзандонашонро ба ҷои илмомӯзӣ ба пахтачинӣ мебаранд. Вале як намояндаи ҳукумати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мегӯяд, ки ин кор маҷбурӣ нест ва толибилмону омӯзгорон бо хоҳиши худ ба ин кор меоянд. Ёрдам дод, маблағаша як сомону бистирими гирифтост, хӯроки гарм таъмин кардост хоҷагиҳо, чойи гарм додост, боду ҳаво нағз, ҳавои тоза. Мо ёрдам мекунем, ки падару модараша мо монеа намешавем ку охе. Бедарсҳо баромадосиянд. Рӯзи якшанбева мана мо баровардосем, баромадосиянд, маблағошонро гирифтосиянд. Ҳамашон хурсанд, ки ҳам маоша мо гирифтосем, ҳам маблағи пахтаи гирифтосем, гуфта хурсанд. Ҳоло дар вилояти Суғд каме бештар аз 50% нақшаи ҷамъоварии пахта иҷро шудааст ва дар ҳамин ҳол маълум нест, ки то кай пахтачинӣ давом мекунад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ аз вилояти Суғд. Барномаро бо як гузориши дигар идома медиҳам. Дар ҳоле ки бисёр пиряхҳои Помир устувор ба назар мерасанд, гармшавии иқлим хатари нопадидшавии онҳоро воқеӣ кардааст. Бо назардошти ин гурӯҳи донишмандони яхшинос аз чанд кишвари ҷаҳон мехоҳанд таърихи пиряхҳои ҳазорсолаи Помирро ҳифз кунанд ва ин маълумотро дар як бойгонии ях дар Антарктида нигоҳ доранд. Ҷузъиёт дар гузориши ҳамкоронам Барод Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ аз Душанбе. Ин лаҳзаи таърихии супурдани ду намунаи мағзи пиряхҳои нодири кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон ба донишмандони байналмилалӣ барои таҳқиқ ва ҳифз кардан аст. Пас аз анҷоми як экспедитсияи донишмандони хориҷӣ ва тоҷик, ин пораҳо аз қаъри бештар аз 100 метрии пиряхҳо ва дар баландии 5800 метр ба даст оварда шуд. Первый керн, да, то есть это для нашей науки, то есть мы Намунаи аввали қаъри пирях барои илми мо ҳаст, яъне мо яке аз вазифаҳои мушкилтаринро анҷом додем. Ҳамчунин солҳои тӯлонӣ зарур аст, ки ин намунаро мо биомӯзем. Он чиро меомӯзем, ки замони пайдошавии ин пиряхҳо дар Помир чӣ гуна иқлим буд, чӣ гуна он дар гузашта тағйир ёфт ва ба ин монанд. Ин намуна дар Ҷопон дар озмоишгоҳ омӯхта мешавад. Намунаи дигари пирях, ки ба Антарктида фиристода мешавад, барои ҳифз кардан фиристода мешавад. Барои чӣ? Барои он ки пиряхҳо бештару бештар об шуда истодаанд. Обшавии пиряхҳои болотар иттифоқ афтода истодааст. Агар ин обшавӣ бо чунин суръат идома кунанд, хотираҳои иқлимии пиряхҳоро тоза мекунанд. И дело в том, что если у нас ледники начинают таять уже в верхней ее части, они стирают этот климатический архив. Экспедитсияи байналмилалии илмӣ барои кандани пораи пирях як моҳ аз миёнаҳои моҳи сентябр то октябр идома кард. Яхшиносони ғарбӣ бовар доранд, ки як порча намунаи пиряхи кӯҳансол маълумотҳои нодиру арзишманде дар бораи иқлим дорад, ки дар умқи он дар давоми ҳазорҳо сол ҳифз шудааст. Мо мушоҳида кардем, ки баъзе аз ин пиряхҳо ҳаҷмашонро аз даст намедиҳанд ва ҳатто ҳаҷмашон, массаашон калон шуда истодаанд. Ва мо мехостем таҳқиқ кунем, ки механизми дар паси ин аз чӣ иборат аст. Аз нуқтаи назари илмӣ мо хеле кунҷков будем, то муайян кунем, ки кадом механизми устувори вобаста ба тағйирёбии иқлим дар давоми 20, 30, ҳатто 50 сол мушоҳида карда мешавад. Дар гузашта, аз ҷумла дар даврони Шӯравӣ ва баъди касби истиқлолияти Тоҷикистон ҳам талошҳое барои гирифтани пораи пиряхҳо аз қаъри он бо мақсади омӯзиш ва нигаҳдорӣ анҷом шудааст. Аммо то ин замон он талошҳо муваффақ набудаанд. Натиҷаи омӯзишҳое, ки дар Япония гузаронида мешаванд, онҳо аллакай гӯё ки бо иштироки мутахассисони ҳам Тоҷикистон, ҳам мутахассисони байналмилалӣ дар назар аст. Раҳбарони ниҳодҳои илмии Тоҷикистон бо зикри хатарҳои тағйирёбии иқлим таҳқиқи таърихи чунин пиряхҳоро барои оянда муҳим меҳисобанд. Натиҷаи таҳлилҳо ва мушоҳидаҳои муҳаққиқон нишон медиҳад, ки дар ҳудуди кишвари мо давоми даҳсолаи охир ҳаҷми пиряхҳои бузург то 30% кам гашта, шумораи зиёди пиряхҳои хурд комилан аз байн рафтаанд. Тибқи омори мавҷуда аз 14 ҳазор пиряхи дар соли 2001 ба қайд гирифта шуда, дар соли 2024 беш аз 1300 адади он комилан аз байн рафтаанд, ки тибқи назарияҳои илмӣ ва раванд бо баландшавии ҳарорати миёнаи сатҳи замин рабт дода мешавад. Пиряхҳои Тоҷикистон манбаи асосии оби тоза дар Осиёи Марказӣ гуфта мешавад, вале бо вуҷуди ин аксари сокинон дар дохили Тоҷикистон бо оби тоза таъмин нестанд. Паёмадҳои тағйири иқлим барои Тоҷикистон низ яке аз масъалаҳои дарднок ба шумор меравад, зеро солҳои ахир пиряхҳои ин кишвари кӯҳистонӣ бо суръат об мешаванд. Акнун олимони ватанӣ ва хориҷӣ дар талоши инанд, ки бо омӯзиши намунаҳои қаъри пиряхҳои Тоҷикистон аз ҷумла аз чунин раванд ҳам пешгирӣ шавад. Дӯстони азиз, барномаи имрӯзро дар ҳамин сонияҳо ба поён мебарем. Сипос барои бо мо будан. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи озодӣ.орг пайдо намоед. Инчунин аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук ҳам истифода баред. Фардо мо бо хабаргузоришҳои нав ба студия ба хизмати шумо азизон бармегардем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбон.